тоҷикон оинаи таърихи миллат. با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های тоҷикистон бо tashabbусҳои байналмилалӣ дар сайёра давлати пешоҳанги tashabbuskor یاد و فتح فروغ صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و اجتماعی فروغ معرفت راهنمای ما تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барнома ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзури шумо мегардонем. равандҳои ҷаҳонишавӣ, бархурди тамаддунҳо, ташвишҳои умумибашарӣ марбут ба иқлим ва гуногунандешӣ дар сиёсати геополитикӣ аз ҷумлаи падидаҳое мебошанд, ки марбут ба ҳазорсолаи нав буда андешидани тадбирҳои муассир, хоса ташаббусу иқдомҳои шоистаро баҳри саодати инсоният тақозо менамояд. дар марҳилаи кунунӣ дар ҷаҳон ҷумҳурии тоҷикистон бо пешоҳангӣ ва иқдомҳои наҷиб аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон чун кишвари ташаббускор дар ҳалли масоили глобалӣ ва таъсиргузор дар танзими равандҳои сиёсии минтақа шинохта шуд. иброҳим наврӯзнозода гузориш медиҳад. 21 январи соли равон дар созмони милали муттаҳид соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ба таври расмӣ оғоз гардид. пиряхҳо дар ташаккули иқлими сайёра ва бо оби тоза таъмин намудани миллиардҳо одамон нақши калидӣ доранд, вале бинобар гармшавии глобалӣ пиряхҳо зуд об мешаванд. барои ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон ба ин мушкилӣ созмони милали муттаҳид бо ибтикори тоҷикистон соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намуд. пиряхҳо муҳимтарин сарчашмаи оби тоза маҳсуб меёбад. дар ҷаҳон зиёда аз 275 000 пирях мавҷуд буда, онҳо майдони тақрибан 700 000 километри мураббаъро ишғол мекунанд. пиряхҳо тақрибан 70% оби тозаи ҷаҳонро маҳфуз медоранд. ҳаёти зиёда аз 2 миллиард одамон, аз ҷумла мардуми бумӣ аз обшавии яху барф вобаста аст. ин равандҳо онҳоро бо оби нӯшокӣ ва об барои истифода дар соҳаи кишоварзӣ таъмин мекунанд. ҳифзи пиряхҳо барои суботи экологӣ ва иқтисодӣ муҳим аст. ҳоло дар ҷаҳон 275 000 пирях мавҷуд аст, ки онҳо майдони умумии 700 000 километри мураббаъро ишғол мекунанд. 70% оби тозаи ҷаҳон аз ҳисоби пиряхҳо сарчашма мегирад. имрӯз аз 14 000 пирях дар тоҷикистон, ки манбаи асосии оби ошомиданӣ дар минтақаи осиёи марказӣ маҳсуб мешаванд, беш аз 1000 пирях комилан об шудааст. дар баробари ин суръати обшавии онҳо меафзояд. ёдовар мешавем, ки моҳи майи соли равон дар шаҳри душанбе бахшида ба ин мушкилӣ, яъне ҳифзи пиряхҳо, конфронси байналмилалӣ баргузор мешавад. наврӯз ҷашни иттиҳоду сарҷамъӣ давоми чанд сол боз ин тадбири фарҳангӣ ба худ шаҳомати хоса касб карда на танҳо дар дохили кишвар, балки марзҳоро убул кардааст. наврӯз чун рамзи покизагию поктинатӣ, баҳамоӣ ва оғози кори деҳқон, ҳамчунин василаи хуби муаррифии урфу одат, анъанот ва ҳунару истеъдоди волои мардуми тоҷик ба шумор меравад. дар саҳифаи навбатӣ ҳамкоронамон аз таҷлили ҷашни наврӯз дар гӯшаҳои алоҳидаи кишвар гузориш медиҳанд. намоишгоҳи наврӯзии ноҳияи шуғнон аз ҳунарҳои дастӣ аз қабили тоқидӯзиву ҷӯробофӣ, бофандагиву муҳрабофӣ, асбобҳои мусиқии суннатӣ ташкил гардида, ин зебогӣ ба майдони ҷашни ҳусни дигарро зам намуд. ҳунармандӣ барои миллати кӯҳанбунёди тоҷик аз аҷдодони зебойпараст ба мерос гузошта шуда, дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон барои равнақ додани ин самт аз ҷониби пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таваҷҷӯҳи махсус равона гардид. ҳунармандони чирадасти ноҳияи шуғнони бостонӣ
маҳсули дастони пуреҷози худро ба сони коркарди сангҳои рангоранги вилоят, намунаҳои кандакорӣ, рассомӣ, намадресӣ, армуғонсозиро манзури меҳмонон гардонидаанд. қисмати дигари намоишгоҳи наврӯзии ноҳияи Шуғнонро маҳсулоти нониву қаннодӣ, шириву таомҳои миллӣ ташкил дод. Бояд зикр дошт, ки дар солҳои охир дар ноҳияи Шуғнон низ ба рушди саноат ва истеҳсоли маҳсулоти худӣ диққати махсус равона гардида, аз ҷониби хоҷагидорони ин минтақа истеҳсоли маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ба савдо гузошта мешавад. Дар баробари ин дар ноҳияи Шуғнон бандубасти меваҳои хушк ва шарбат аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ ба роҳ монташуда харидорони бешеро дорад. Дар намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ҳосили фаровони хоҷагидорон ва деҳқонони ноҳия ба тамошо гузошта шуда, он аз меваю сабзавоти тару тоза, ғалладонагӣ, асал иборат буд. Техникаи кории хоҷагидорони ноҳия, ки ба воситаи он киштукор дар заминҳои корам ба роҳ монда мешавад, ба марази тамошо гузошта шуд. Гулдухтарон бо либоси шинаму зебои миллӣ, тоқиҳои зебои тоҷикона бо нафосату зебогии худ чорабинии идонаро ҳусни дучанд зам карданд. Дар баробари ин ҳунари волои бофандагиву муҳрабофии худро низ муаррифӣ намуданд. Як гурӯҳ аз варзишгарони наврас ва ҷавони ноҳия, ки дар тарзи ташаккули ҳаёти солим саҳми арзанда мегузоранд, ба бозии маъмули бандкашӣ машғуланд. Инчунин бозиҳои анъанавии хоси наврӯзи байналмилалӣ аз қабили хурусҷанг низ як қисмати намоишгоҳро ташкил дод. Дар замони пешрафти илму технологияи муосир бояд ба самти истеҳсоли молу маҳсулоти хушсифат диққати аввалин дараҷа дода, маҳсулоти бозоргир ҳарчи бештар ба дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ ва берун аз он низ содирот карда шавад. Бо шарофати соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон имконият фароҳам омад, ки тамаддуну фарҳанги бостонии ғановатманд, расму оин ва арзишҳои волои миллиямон эҳё ва барои ҷаҳониён бо диди нав муаррифӣ гарданд. ҷашни Наврӯз ифодагари арзишҳои миллӣ ва суннату анъанаҳои қадимаи тоҷикон ба ҳисоб рафта, аз замонҳои қадим марҳилаи зиёди пурпечутобро паси сар карда то замони мо расидааст. Гуфта шуд, ки хизмати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар эҳё ва ҷаҳонишавии Наврӯзи олиёии тоҷикӣ беназир буда. Маҳз бо ташаббуси пешвои муаззами миллат ва дастгирии мамлакатҳои ҳавзаи Наврӯзӣ ин оини бостонӣ мақоми байналмилалиро соҳиб гардид. Барномаи идонаи аҳли фарҳанги ноҳияи Шуғнон иборат аз суруду таронаҳои наврӯзӣ, чун тараннуми баҳорӣ бо як самимияти хос пешкаши ҳозирин ва иштирокдорони барномаи наврӯзӣ гардид. Пас аз анҷоми барномаи фарҳангӣ, бозиҳои варзишӣ аз намуди волейбол ва гӯштини миллӣ миёни варзишгарони вилоят доир гардид. ҷашни байналмилалии Наврӯз яке аз маросимони писандидаи ҷаҳониён буда, бо сифатҳои башардӯстонаш аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун дастоварди камназири фарҳангии умумиинсонӣ пазируфта шудааст. Он бо хусусиятҳои писандидааш, ки некию накӯкорӣ, хӯрамию хушҳолӣ, шодмонию нишод ва саодату пирӯзиро талқин мекунад, машҳури олам аст. Дар ноҳияи Муминобод ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулину сокинони ноҳия ва меҳмонон дар сатҳи баланд бо шукӯҳу шаҳомати ба худ хос таҷлил карда шуд. Нахуст меҳмонон аз намоишгоҳ дидан намуда, бо дастранҷи деҳқонону косибон, зардӯзону гулдӯзон, дуретгарону оҳангарон ва варзишгарон изҳори миннатдорӣ намуданд. Бояд гуфт, ки сокинони ноҳия дар тантанаи ҷашни Наврӯз дастархони идона густурда, тамоми суннатҳову анъанаҳои ҷашни Наврӯзро пешкаши иштирокчиён гардониданд. Ба ифтихори таҷлили сазовори ҷашни Наврӯзи оламафрӯз инчунин бозиҳои миллии варзишӣ оид ба гӯштингирӣ, дастхобонӣ, бандкашӣ ва дигар бозиҳои хоси ин минтақа дар байни наврасону ҷавонон доир карда шуд. Зимни баргузории чорабинӣ бо шукӯҳи идона иброз гардид, ки ҷашни Наврӯз ба шарофати истиқлоли давлатӣ ва сиёсати фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тамоми хусусиятҳои таърихию фарҳангиаш эҳё гардида, ба ҷашни маҳбубу дӯстдоштаи ҳамагон ва рамзи худшиносию ифтихори миллӣ, ваҳдату ҳамдилии мардум ва пайванди наслҳо табдил ёфтааст. таъкид шуд, ки Наврӯз ҷашни ваҳдату ҳамбастагӣ ва худогоҳии миллӣ мебошад. Бо талошҳои пешвои миллат, Наврӯз мақоми байналмилалӣ гирифта соли 2010 аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид чун ҷашни ҷаҳонӣ эътироф шуд. имрӯз Наврӯз дар Тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил гардида, бо унсури муҳиму худшиносӣ, ваҳдат ва фарҳанги миллӣ табдил ёфтааст. дар даврони истиқлоли давлатӣ анъанаҳои асили Наврӯз эҳё шуда, ба насли нав чун рамзи тамаддун ва ҳуввияти миллӣ муаррифӣ гардид.
гардидааст. таъкид гардид ки наврӯз гувоҳи қатъӣ аз асолати миллии тоҷикон буда оғози корҳои нав ва тасмимҳои тозаандешиҳову тозакориҳост. наврӯз ба миллати тоҷик иртибот дошта ва бо бузургии худ ҷаҳонӣ шуд. гуфта шуд ки ҷашни наврӯз аз эҳёи табиат, ғалабаи гармӣ ба сардӣ, баробаршавии шабу рӯз, оғози кори деҳқон ва ҳазорҳо амали неки дигар дарак дод. ҳамагонро ба покию меҳанқаринӣ ки баракати рӯзгор аст даъват менамояд. наврӯз ҷашни таърихӣ мебошад. он нақши муҳимро дар таҳкими сулҳу субот мегузорад. анъана ва расму оинҳои он дар худ фарҳанг ва анъанаҳои волои башариро инъикос менамояд. чорабинии наврӯзиро барномаи фарҳангию фароғатӣ иборат аз суруду таронаҳои баҳор, наврӯз ва сулҳу дӯстӣ идома бахшид. ҳамагон якҷову бо ҳам хушию хурсандӣ намуданд. дар доираи таҷлил аз ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон як қатор иншоотҳои таъиноти гуногун бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд ва мавриди истифода қарор дода шуданд. аз ҷумла дар деҳаи ҳоҷидараи ҷамоати деҳоти Дашти Ҷум дар назди муассисаи таълимии рақами 21 симхонаҳои иловагӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. бинои мазкур аз ду ошона иборат буда дорои 6 симхона, китобхона ва ҳуҷраи кории омӯзгорон иборат мебошад. бинои мазкур бо системаи ягонаи гармидиҳӣ ва хати барқи алоҳида пайваст мебошад. бинои пешинаи муассисаи мазкур соли 1960 сохта шудааст ки дорои 6 симхона буда дар он беш аз 50 нафар хонандагон ба таълим фаро гирифта шуда. бинои мазкур ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ нест. хушбахтона дар арафаи наврӯзи байналмилалӣ аз ҳисоби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо бонки умумии ҷаҳонӣ дар доираи лоиҳаи таҳкими устувории иҷтимоии иқтисодӣ симхонаҳои иловагии наву замонавӣ бо тамоми шароитҳои илмомӯзӣ мавриди истифода қарор дода шуд. ҳамзамон дар маркази ноҳия аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ маркази савдои шуробот мавриди истифода қарор дода шуд ки дар он молҳои ниёзи мардум бо нархҳои дастрас ба фурӯш гузошта шудааст. бо бунёди чунин марказҳои хизматрасонии ҳозиразамон мушкилии сокинон осон гардида дар ин замина чандин нафар сокинони бешуғли ноҳия бо ҷои кори доимӣ таъмин мегарданд. сокинони шарафманди ин ноҳия ҷашни наврӯзи бостониро бо шаҳомату шоистагӣ ва бо тамоми суннату оинҳои наҷибу созандааш гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. манзараи шукӯҳманди ҷашнӣ ки бо як завқи баланди эҷодкорӣ аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия таҳия гашта буд, аз омодагии ҷиддии онҳо барои истиқбол аз наврӯзи фархундапай шаҳодат медод. бо шарофати наврӯз қалби пиру ҷавон пур аз фараҳу сурур мебошад. наврӯз ба рукни муҳими хештаншиносӣ, василаи муҳими пайванди наслҳо, робитаи гузаштаву имрӯз, эҳёи анъанаҳои зебоипарастӣ, инсондӯстӣ ва расидан ба қадри ҳаёти хушу хуррам табдил ёфт. бо вурудаш айёми гармию рӯшноӣ, таровату тозагӣ фаро мерасад. наврӯз таҷассумгари ҳикмати бузурги аҷдодӣ, рамзи эҳёи табиат, меҳру муҳаббат, дӯстиву ваҳдат ва оғози умеду орзуҳои нав мебошад. наврӯзро ҳамчун мероси пурғановати фарҳангиямон на фақат таҷлил менамоем, балки барои омӯхтану барқарор кардани оину русуми аз байн рафтаи он талош мекунем ва бо истифода аз суннату анъанаҳои неки миллиямон ба хотири шукуфоии рушди кишвари азизамон ва таҳкими дастовардҳои даврони истиқлоли давлатӣ минбаъд низ талош намоем ва тамоми имконияту нерӯи худро ба бунёдкориву созандагии ватани маҳбубамон Тоҷикистон равона созем. дар фарҷоми ин чорабинии фархундапай аз ҷониби ҳунармандони шуъбаи фарҳанги ноҳияи Шамсиддини Шоҳин барномаи мукаммали фарҳангӣ ки таҷассумгари баҳору наврӯз буд манзури иштирокчиён гардонида шуд. бо фарурасидани фасли баҳор мавсими кишту кори пунбадона оғоз гардидааст. дар ноҳияи дӯстӣ ин маъракаи саҳроӣ бо вусъат ҷараён дошта, масъулин мақсад доранд бо истифода аз рӯзҳои офтобӣ дурнамои кишти имсоларо сари вақт анҷом диҳанд. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи дӯстӣ тибқи нақша бояд ин мавсим дар майдони 7790 гектар пахта кишт карда шавад ки аз ин 5000 гектарашро кишти пунбадонаи зери плёнка дар бар мегирад. тибқи иттилоъ имсол майдони пахтазор аз ҳисоби азхудкунии заминҳои бекорхобида 60 гектар зиёд карда шуд ки ин ҳам каме ам бошад дар баланд бардоштани ҳаҷми истеҳсоли пахта дар ноҳия мусоидат менамояд. давоми 5 рӯз аст ки дар ноҳияи дӯстӣ кишти пунбадона оғоз гардидааст ки
имсол хоҷагидона тибқи нақша 7790 гектар бояд кишти пунбадона гузаронад. То имрӯз 285 гектар киш гузаронида шудагӣ аст. аз он 208 гектар зери плёнка мебошад ки ба соли 2025 тибқи нақша мо 5000 гектар бояд кишти зери плёнка бояд гузаронем. имрӯз дар хоҷагидорон зиёда аз 50 адад техникаҳои кишткунанда кора бурда истоданд. боварӣ дорам ки дар тӯли 10-15 рӯз кишти мавсими пунбадонаро ба анҷом мерасонем. таи чанд сол аст ки дар ноҳияи дӯстӣ ширкати ҷунтаи хатлон синсило фаъолияти худро ба роҳ монда ба кишту парвариш ва коркарди пахта машғул аст. ҳамасола дар ин хоҷагӣ дар майдони 3000 гектар бо усули қатрагин кишти пунбадона гузаронида мешуд ки аз он ҳосили фаровон ба даст меоварданд. ин усули кишт дар сарфаи об мусоидат карда аз ҷиҳати ҳосилнокӣ аз майдонҳои кишти муқаррарӣ низ тафовути калон дорад. бо назардошти ин имсол ширкати мазкур дар майдони 3200 гектар тасмим гирифтааст ки кишти зери плёнкаи пахтаро анҷом диҳад. ба гуфтаи мутахассисон бо ин усули кишту парвариш наздик ба 70 сентнер аз ҳар як гектар замин ҳосил ба даст овардан имконпазир аст. айни замон баҳри анҷоми ин тадбир 22 техникаи муосири кишткунанда сафарбар гардида дар давоми 2 рӯз 120 гектар заминро кишт намуданд. тақрибан ба 22 тракторе ки ҳозир кор карда истодам рафти киштро сурат мебахшанд. дар нақшо мо мехостем ки агар ҳаво муносиб биёяд мо ба муддати 16-17 рӯз мо бояд ба атмом расонем. имсол нисбати соли гузашта хеле боду ҳаво хубтар омад ки барвақттар киштро сар кардем. аз ҳамин ҳисоб хеле барои мо як мувофиқ омадааст ки мо киштро барвақттар сар кунем ва ҳосилнокиро баланд бардорем. тибқи таҷрибаҳо дар мавзеъҳои гаравтӣ ва нури бахши ноҳия тухми санҷидашудаи нави дӯстӣ кишт карда мешавад, зеро ин тухмӣ ба иқлим мутобиқ гардонида шуда ҳосили фаровон медиҳад. тавре иброз гардид тухмӣ дар худи корхона коркард шуда барои кишт захира карда мешавад. мавриди зикр аст ки таи солҳои фаъолияти хеш ширкати ҷунтаи хатлон синсило дар таъмини дурнамои истеҳсоли пахта нақши муҳим дорад. ҳамзамон бо истеҳсоли ҳаҷми зиёди маҳсулот корхонаҳои саноатиро бо ашёи хом аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин менамояд. имрӯзҳо раванди кишти пунбадонаи зери плёнка дар мавзеъҳои муайян гардида тавассути техникаҳои махсус бо вусъат идома дошта кишоварзон мақсад доранд ҳар чӣ зудтар ин маъракаи саҳроиро ба анҷом расонанд. самандар шоев, искандари саид, ноҳияи дӯстӣ, ахбор. дар ноҳияи фархор корҳои созандагиву бунёдкорӣ мароми бесобиқа дорад. дар ин замина бо ибтикори масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сокинони заҳматқарини ноҳия канали обгузар ки дар маркази ноҳия воқеъ аст аз қуму гил тоза карда шудааст. таваҷҷӯҳ намоед. роҳандозӣ ва анҷоми амалҳои нек саҳмгузорӣ дар ободгардонидани гӯшаи дар мавсими баҳор аз хислатҳои ҳамида ва анъанаи деринаи сокинони қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб меёбад. бо дар назардошти ин ва истифодаи самаранок аз рӯзҳои офтобии ин мавсим чандрӯзбоз инҷониб дар маркази ноҳияи фархор корҳои ободонӣ вусъати бесобиқа дорад. дар ин замина бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ масъулони ҷомаати шаҳрак ва сокинони ватандӯст канали обгузар ки аз маркази ноҳия мегузарад аз қуму гили қабат ҷамъ шуда тозаву васеъ карда шуда истодааст. тасмим гирифтем ки канали обгузаре ки аз ҳудуди ҷамоати шаҳрак мегузарад ба ҷамоати деҳоти фархор ва ҷамоати деҳоти истиқлол об меравад, ҳамин каналро тоза кунем. канали мазкур наздики 3 километрро ташкил медиҳад. то имрӯз зиёда аз 2 километрро тоза кардем. канали мазкур аз оби дарёи Панҷ воқеъ дар ҷамоати деҳоти Дарқат сарчашма гирифта тавассути он заминҳои корам ва қитъаҳои назявлигии сокинони ҷамоати деҳоти Фархору Истиқлол бо оби полизӣ таъмин карда мешаванд. аз ин рӯ масъулони ҷомаати шаҳраки Фархор талош вариза истоданд ки ҳар чӣ зудтар каналро тоза ва заминҳои корами сокинонро бо оби полизӣ таъмин намоянд. дар ин тадбир 7 техникаи пуриқтидор сафарбар шуда қуму гили ҷамъшударо сари вақт бароварда истоданд. кӯшиш мекунем ки сари вақт каналро тоза кунем ва ҷамоати деҳоти Фархор ва ҷамоати деҳоти истиқлол ба оби полизӣ таъмин шаванд. ба иттилои масъулон ҳамасола дар натиҷаи боронҳои пайдарпай ва ба вуқӯъ омадани паёмадҳои манфии табиӣ
این کانال آبگذار پر از قم و گل شده ضرورت هرچی تازه کردن آن پیش می آید، زیرا مجرای آب در این کانال بلند شده به انشاءات گوناگون از جمله راه و پل ضرر می رساند. انورشاه سیدعلی زاده، سیدحمید شریف، ناحیه فرخار، اخبار. با مقصد پیشبرد کارهای خرمگردانی، وسعت بخشیدن تدبیرهای آبادانی سازندگی و وسیع نمودن مساحت باغ در جماعت دهاتی محمدالله عبداللهیوی ناحیه ونج باغ نوی میوه‌دهنده در مساحت 1 گکتار بنیاد گردید. توجه نمایید به گزارش نوبتی. جهت اجرای دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بهر سرسبز و خرم گرداندن کشور، وسعت بخشیدن کارهای آبادانی و سازندگی و وسیع نمودن مساحت باغ‌های میوه‌دهنده در موضع اوبر درگاه جماعت دهات عبدالله و ناحیه ونج در مساحت 1 گکتار زمین باغ نوی میوه‌دهنده بنیاد گردید. در بنیاد باغ میوه‌دهنده در قطار ساکنان ناحیه ونج مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت مختار کوهستان بدخشان شرکت ورزیده بهر سرسبز و خرمگردانی سهم ارزنده خود را گذاشت. در جریان کارهای خرمگردانی زیاده از 500 بیخ درختان میوه‌دهنده از قبیل سیب، نوک، زردآلو، چهارمغز، انار، آلوچه بندک، بادام و درختان دیگر آرایشی شناخته شدند. مطابق اطلاع مسئولین نهال درختان از قلمرو جمهوری دسترس گردیدند. باید گفت که سال گذشته بعد از گیری حکومت جمهوری تاجیکستان در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان باغ‌های زیادی بنیاد گردیده، امسال نیز این اقدام نجیب راه اندازی گردیده ایستاده است. طبق نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت مختار کوهستان بدخشان انجام دادن معرکه آبادانی و کبود زارکنی، بهداشت محیط زیست، معرکه نهالشیرانی در مرکز ناحیه روشن شهرک وامر نیز آغاز یافت. در جریان چاره‌بینی نهال‌های آرایشی و سویه‌افکن از نزد بنای مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه تا مکتب اینترنت جمهوری برای کودکان معیوب سن مؤسسه قصر فرهنگ حدود قسم حربی 0444 قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی در ناحیه روشن شناخته شده. نهال‌های آرایشی زیاده از 500 بیخ از جانب سرداره سری دولتی در یکجایگی با کمیته حفظ محیط زیست حکومت جمهوری تاجیکستان به ناحیه دسترس شدند. اهل زحمت ناحیه روشن جهت در عمل تطبیق نمودن دستور و هدایت‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مورد به کشوری سبز تبدیل دادن وطن سعی و تلاش نموده اقدام گرفتند تا هفته یک مرتبه چنین چاره‌بینی‌های خرمگردانی را به راه گذارند. ماهره طاهر، مبارکشاه رستم، ولایت مختار کوهستان بدخشان، اخبار. عملیشوی باز یک رکن نوروزی سبزکاری در ناحیه عینی. در این منطقه باغداران با استفاده از هوای مساعد بیشتر در صحرایند و بهر عملی نمودن هدفهای حکومت کشور در سمت تشکیل باغ و تاکزار چاره‌های مشخص را روی دست گرفتند. توجه نمایید به گزارش آماده نموده همکارانمان. در دوره سیاست موفق حکومت جمهوری تاجیکستان تحت راهبری و راهنمایی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان یک قطار برنامه‌ها با سازمان‌های بین‌المللی، انستیتوت‌های مالیوی جهانی و شریکان رشد عملی گردیده ایستاده است. در دایره لایحه برقرارسازی استوار لندشافت‌ها در جمهوری تاجیکستان با ابتکار مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه عینی در زمین‌های اگنتی خواجگی جنگل نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در تابعیت مؤسسه خواجگی جنگل در ناحیه عینی بوده گروه استفاده برندگان مشترک جنگل تشکیل شده بود. در دوره چاره‌بینی‌های سبزکاری مردم مهنتکش دهه پاخود جماعت دهاتی رز زمین بیکار خوابیده واقع در موضع دشت پاخود که زیاده از 100 گکتار را تشکیل میداد از حساب لایحه گرد و بست کرده شده به گردش کشاورزی وارد نمودند که 63330 بیخ نیال‌های سویه‌افکن و میوه‌دهنده شناندند. موافق نقشه در سمت فعالیت منطقوی جنگل پروری فلغر در موضع دشت بالای دهه پاخود در دایره شرطنامه اداره‌کنی مشترک جنگل 100 گکتار میدان باغ بالازیک به 6 گروه مردم دهه‌های پاخود، مشباغ، سیران، میانه دهه و فدماواد تقسیم گردیده در بنیاد آن ساکنان دهه‌های مذکور اهلانه کمر همت بستند. شناندن درخت و بنیاد باغ و گلگشت‌ها با افزای اکولوژی تاثیر عمیق خود را گذاشته محیط زیست را با هوای تازه که اساس هستی حیات به آن وابسته است غنی می‌گرداند. لازم به یاد آوری است که آبادی و آسایش، ثبات سیاسی و اقتصادی و همه پیشرفت‌ها از برکت سیاست و خیرات پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان میباشد
ва пешниҳод шуд ки ин боғ боғи баракат номгузорӣ шавад. асомиддин ғиёсзода аз ноҳияи айнӣ барои барномаи иттилоотии ахбор. фароҳам сохтани имконоти сайёҳӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар ва бунёди иншооти соҳавию баландбардоштани сифати хизматрасонӣ дар ин самт боис ба он гардидааст ки нишондиҳандаҳо дар самти воридшавии ҷаҳонгардон ба кишвари мо рӯ ба афзоиш дорад. вобаста ба ин дар шаҳри бохтари вилояти хатлон низ чораҳои мушаххас амалӣ гардида соҳаи туризм дар ҳоли рушд қарор дорад. тафсилоти бештар дар гузориши Мамараҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. истиқлолият беҳтарин неъмат барои ҳар як давлату миллат ба шумор меравад, зеро дар он арзиши олии ватану ватандӯстӣ ва давлатсозиву давлатдорӣ таҷассум меёбад. он меъёрҳои ҷомеаи шаҳрвандиро таҳким бахшида дар як вақт ҳаёти озодонаи ҳар як шахс ва олитарин дараҷаи бахту саодати воқеии миллатро таъмин менамояд. маҳз бо ба даст овардани ин неъмати бебаҳо дар мамлакат таҳаввулотҳои ҷадиди созандагӣ рӯи кор омад ки сокинони кишвар ба зиндагии шоиста ноил гардиданд. албатта бо ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зери сиёсати хиратмандона ва бунёдкоронаи ободонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонӣ кабудирзоркунӣ бо як сатҳи баланд ҷараён гирифт ва махсусан таи солҳои охир бахусус дар фасли зебои баҳор ин раванди корҳои бунёдкорию ободонӣ дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар бо як суръати бисёр ҳам баланд рушд кард ва албатта имрӯз сокинони шаҳри Бохтар зери сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муттаҳид гардида дар раванди анамин корҳои бунёдкорию ободонӣ ҳамарӯза мо мушоҳида мекунем ки саҳми арзандаи худро гузошта истодаанд ва махсусан бунёди инфраструктураи замонавӣ, бунёди корхонаву муассисаҳо дар шакли бисёр ҳам замонавӣ ба тамоми шаҳрвандон имконият медиҳад ки сатҳи зиндагии худро беҳтар намоянд ва ҳамзамон имкон фароҳам меорад ки яъне ки шаҳрвандон ба ҷои кори доимӣ таъмин карда шаванд ва зиндагии онҳо беш аз ҳарвақта бештару хубтар карда шавад. дар ин замина дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон низ фароҳамсозии имкониятҳо ва ободу зебо гардондани қаламрави шаҳр шаҳодати гуфтаҳои боло арзёбӣ мегардад. баҳри татбиқи амалии нақшаву барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти корҳои ободониву бунёдкорӣ ҷиҳати дар сатҳи баланди омодагии истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Бохтар нақшачорабиниҳои ободониву созандагӣ дар сатҳи баланд таҳризӣ гардида давоми солҳои охир марҳила ба марҳила амалӣ гардида истодаанд. баъд аз ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз соҳаҳое ки ҷиҳати рушди иқтисоди миллӣ нақши муассир дорад ин соҳаи сайёҳӣ ба ҳисоб меравад. албатта тавре ки мо мушоҳида менамоем солҳои охир ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат аз ҷониби ҳукумати мамлакат як қатор нақшаву барномаҳо ва стратегияҳо мавриди таздиқ ва қабул қарор дода шуданд ки боиси рушди ин соҳаи калидӣ ва афзаланок дар кишвар хоҳад гардид. таъкид намудан зарур аст ки ҳамон тавре ки мо мушоҳида мекунем дар солҳои охир дар шаҳри Бохтар инфраструктура ки сохта ба истифода додани меҳмонхонаҳои муосири замонавӣ, гулгаштҳои зебо, мавзеъҳои хуби сайёҳӣ сохта ва мавриди истифода қарор дода шудаанд ки дар воқеъ ин ҳама имконият фароҳам меоварад ки мо шумораи бештари гардишгарони хориҷиро ба минтақа махсусан ба шаҳри Бохтар қабул карда бошем. имрӯзҳо бо сохта ба истифода додани боғу гулгаштҳо, марказҳои хизматрасонӣ ва фароҳам сохтани шароит барои сокинону меҳмонон имкониятҳои хуб фароҳам оварда шудааст, хусусан шомгоҳон. дар баробари корҳои ободонӣ дар шаҳри Бохтар ҷиҳати ҷавобгӯ намудани меъёрҳои муосир ва шароит фароҳам сохтани баҳри сайёҳони дохиливу хориҷӣ имкониятҳо фароҳам оварда шуда истодааст. қобили зикр аст ки амалигардии нақшаву барномаҳои гуногуни давлатӣ дар самти рушди сайёҳӣ ва бунёду ба истифода додани иншооти гуногун таъинот баробари рушди инфраструктураи маҳал шароити арзандаи кору рӯзгор барои сокинон дар шаҳри Бохтар муҳайё карда мешавад. Маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, шаҳри Бохтар, ахбор.
дар доираи таҷлил аз ҷашни байналмилалии наврӯз дар ноҳияи хуросон бо саҳми сокинону шахсони саховатпеша як бинои иловагии таълимӣ мошингузар ифтитоҳ карда шуд. Тадбирҳои ободонӣ дар ин минтақа бо суръат идома дошта, аз теъдоди умумии иншооти ҷашнӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аксаран дар ҳоли анҷомёбӣ қарор доранд. Шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон Самандар Шоев ва Искандари Саид. минбаъд хонандагони муассисаи таълимии рақами 38 ноҳияи Хуросон дар як шароити хуби таълим ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. Зеро чанде қабл муҳассилини муассисаи мазкур аз мушкилоти ҷойи нишаст танқисӣ мекашиданд. ҳамакнун бо саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ дар назди муассисаи таълимии зикршуда бинои иловагӣ иборат аз 7 синфхонаи таълимӣ ва бо назардошти 196 ҷойи нишаст дар 2 баст мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. خانندگان ما جای نشست تنقسم میکشیدند. ما آموزگاران صاحبکاران دهه سرجم شده بنای زمانوی ایلاوگی ساخته استفاده دادیم. ما تصمیم داریم که آینده برای فراهم آوردن شرایط باز برای خوانندگان اقدام‌های دیگر را راه اندازی میکنیم. дар ин синфхонаҳои барҳавову замонавӣ ҳама гуна шароити таълим ва ашёву аёниятҳои илмомӯзӣ фароҳам карда шуда, хонандагон метавонанд бо истифода аз ин таҳсили хубу аъло намуда дар рушду нумӯи хоҷагии халқи мамлакат саҳмгузор бошанд. чунин иқдоми нек аҳли омӯзгорон ва хонандагони муассисаи мазкурро рӯҳбаланд намуда миннатдории хешро баҳри таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён доштанд. ما اهل آموزگاران با پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان سپاسگزاری می‌نماییم که با ما با تشبث اهل جامعه یک مکتب زمانوی ساخته با استفاده داده شد. ما آموزگاران وعده می‌دهیم که خوانندگان می‌باید در این مؤسسه زمانوی کابینت‌های فن‌های دقیق که مهیا گردیده شده است، ما سطح دانش خوانندگان را باز هم بلند می‌برداریم. мавриди зикр аст ки сокинону соҳибкорон дар рушду пешрафт ва ободонии ноҳия саҳми арзанда дошта, ҳамасола дар якҷоягӣ бо мақомоти маҳал иншооти таъйиноташон гуногунро сохта мавриди истифода қарор медиҳанд. дар раванди бунёдкориҳо сокини деҳаи ҳаёти нави ҷамоати деҳоти сурхқалъаи ноҳияи Хуросон Муҳаммадназар Алимардонов маблағе ки барои сафари ҳаҷ ҷамъ намуда буд, дар корҳои хайр сарф намуда дар деҳоти мазкур як пули мошингузарро бо дарозии 20 метр сохта мавриди истифодаи умум қарор доданд ки ин иқдом аз амалҳои наҷиб ва неки инсонӣ маҳсуб меёбад. пули мазкур деҳаи ҳаёти нав ва борбадро ба ҳам пайваста рафту омади сокинонро осон намудааст. иқдоми мазкур дар заминаи таъкидҳои ободкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароити инфраструктури зарурӣ баҳри сокинон амалӣ гардида, минбаъд барои равои бемаъмулияти ҳама гуна воситаҳои нақлиёт ва сокинони маҳал мусоидат менамояд. ҳоло масъулини мақомоти маҳаллӣ дар якҷоягӣ бо соҳибкорон дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия иқдомҳои созандагиро дар сатҳи баланд ба роҳ монда мақсад доранд ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас истиқбол намоянд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Хуросон, Ахбор. дар шаҳри Бустон мунфашкунии роҳҳои мошингард оғоз гардид. дар навбати аввал асфалтпӯш намудани роҳҳои марказии шаҳр ба нақша гирифта шудааст. соли равон дар назар аст ки бо саҳми мақомоти давлатӣ ва соҳибкорон дар шаҳр наздики 10 километр роҳҳои мошингард пурра мунфаш карда шавад. тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. дар марҳилаи аввал бо фармоиши идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бештар аз 2 километр роҳҳои мошингарди кӯчаҳои ба номи Бобоҷон Ғафуров ва Фотеҳ Ниёзии шаҳри Бустон мунфарш карда шуд. асфалти кӯҳна пурра бартараф карда шуда дар раванди таъмиру навсозии роҳҳо аз ҷониби пудратчӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ваҳдат 2018 техникаю механизми замонавӣ истифода гардид. тибқи маълумот роҳҳои мошингарди ин ду кӯча охирин маротиба соли 2010 пурра навсозӣ шуда буд ва бо гузашти бештар аз 15 сол қитъаҳои алоҳида хароб гардида ин ҳолат барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт то андозае монеа пеш меовард. ҳамакнун ки роҳҳо мунфарш гардиданд, ҳаракати воситаҳои нақлиёт ҳам бемушкил сурат мегирад.
паҳноии роҳи мунфашшуда 11 метр буда рӯзҳои наздик кашидани хатҳои уфуқӣ ҳам оғоз мешавад. мавҷудияти хатҳои уфуқӣ яке аз талаботи асосии бахши роҳсозӣ буда анҷоми ин тадбир дар таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт муҳим аст ва роҳро зебову назаррабо менамояд. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар дар шаҳри Бӯстон дар баробари таъмиру навсозии роҳҳо ва бунёди иншооти таъиноти гуногун бо истифода аз имконияту иқтидорҳои мавҷуда ба сабзу хуррамгардонии шафати кӯчаву хиёбонҳо низ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир гардида, ҳамасола аз ҷониби кормандони раёсати хоҷагии манзилию коммуналӣ дар вақти муайяншуда шумораи зиёди ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу сояафкан ва гулу буттаҳои ороишӣ шинонида мешавад. бино ба маълумоти масъулон дар давоми моҳҳои январу феврал ва 25 рӯзи сипаришудаи моҳи март дар кӯчаю хиёбонҳои шаҳри Бӯстон ва қитъаҳои алоҳида наздики 5000 бех ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу сояафкан шинонида шуд. ҳоло бошад мавсими гулшинонӣ аст. тибқи нақша бояд то оғози моҳи апрели соли равон дар ҳудуди шаҳри Бӯстон бештар аз 300 000 гулҳои гуногун шинонида шавад. мавриди зикр аст ки давоми солҳои охир Бӯстон ба яке аз шаҳрҳои пешрафтаи Тоҷикистон табдил ёфта, дар натиҷаи амалӣ намудани ҳадафҳои созандаи ҳукумати кишвар дигаргуниҳои куллӣ ба амал омад ва сатҳу сифати зиндагии мардум беҳтару хубтар гардид. имрӯзҳо азму талоши сокинон баҳри истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон равона шуда, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон дар ҳамдастӣ бо соҳибкорон раванди созандагиро вусъат мебахшад. дар шаҳр давоми солҳои 2022-2024 бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани 127 иншооти гуногун сокинони зиёд соҳиби ҷойи кор шуда, дар тамоми самту соҳаҳо дигаргуниҳои куллӣ ба амал омад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Бӯстон, ахбор. дар ноҳияи Ҷабор Расулов ҷиҳати беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ, ҳалли масъалаҳои инфраструктури шаҳраку деҳоти ноҳия давоми солҳои 2022-2026 бунёд ва таъмиру навсозии 600 иншоот ба нақша гирифта шудааст. гузориши ҳамкорони мо. дар 6 ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи Ҷабор Расулов давоми соли 2024 наздик 70 иншооти нав, муассисаҳои таълимӣ то мактабӣ, майдончаи варзишӣ, таъмин ба оби нӯшокӣ, мунфарши асосии 10 километр роҳ, аз навсозии утоқу ҳуҷраҳои бистарии беморхонаи марказии ноҳия, марказу хонаҳои саломатӣ анҷом дода шуданд. ки идомаи тадбири бунёду навсозии 600 иншооти таъиноти гуногун ва истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ҳоло дар маркази ноҳия сохтмони бинои маъмурии кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷабор Расулов идома дошта, бинои алоҳида ба кормандон ҷиҳати фаъолият, тарғибу ташвиқи дастовардҳои созанда ва сарҷамъии аҳолӣ хизмат мекунад. сохтмони бино моҳи майи соли 2024 оғоз ёфта аз 3 ошона ва 12 ҳуҷраи корӣ иборат мебошад. корҳои сохтмонии тариқи ҳашар, саҳмгузории аъзо ва ҷонибдорони ҳизб идома дошта, дар ояндаи наздик бо ба пуррагӣ анҷом ёфтани бино кормандон бо шароити хуби корӣ таъмин мегарданд. баҳри тақвият додани кору фаъолияти кормандони соҳаи маориф, беҳтар намудани сатҳи таълиму тарбия, назорати сифати таҳсилот бо мусоидати вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази ноҳияи Ҷабор Расулов сохтмони бинои корӣ ба кормандони соҳаи маориф дар марҳилаи анҷомёбӣ мебошад. дар ноҳияи мо бинои алоҳидаи шоъбаи маориф вуҷуд надошт. аз ҳисоби маблағҳои вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони бинои маъмурии шоъбаи маориф дар арафаи итмомрасонист дар рӯзи иди ваҳдат ба итмом мерасонем, ки ин барои кормандони шоъбаи маорифи мо як тӯҳфаи бебаҳост. бояд зикр намоем ки тибқи дастуру супоришҳои ҷаноби олӣ ва ғамхориҳои ҷаноби олӣ дар муассисаи таълимии ноҳияи Ҷабор Расулов сохтмони иншоотҳои таълимӣ рӯз ба рӯз инкишоф ёфта истодааст. барои ба мисол дар ду кӯдакистони ҷамоати Сомониён сохтмони толори мусиқӣ идома дорад. сохтмони майдончаҳои варзиши 8 адад ба нақша гирифта рӯзҳои наздик ба итмом мерасонем. дар мактаби рақами 31 ҷамоати деҳмой бошад 4 синфхонаи иловагӣ сохтмонаш идома дорад. толори варзишӣ бошад дар муассисаҳои таълимии рақами 28 ва 38 сохтмон идома дорад. рӯзҳои наздик инам ба итмом мерасад.
дар ноҳияи ҷаббор расулов бо сарфи маблағҳои буҷетии давлатӣ сохтмони биноҳои маъмурӣ корӣ муассисаҳои тиббӣ идома дошта, дар ин баробар саҳми соҳибкорони маҳаллӣ дар сохтмони биноҳои баландошонии истиқоматӣ, марказҳои савдои хизматрасонӣ низ назаррас мебошад. ҳамаи ин тадбирҳои созанда ба хотири ободу зебо намудани маҳалли зист ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ равона гардидааст. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон дар ҳушаи ташаббусҳои инсондӯстона ва ғамхорунаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамоиши илмӣ таҳти унвони ташаббуси шоиста ва инсондӯстонаи пешвои миллат заминаи эҳёи арзишҳои миллию таърихӣ доир шуд. Зафар қаюмзода гузориш медиҳад. дар ҳамоиш зикр шуд ки дар меҳвари давлатдорию давлатсозии худ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар сатҳи миллӣ ва байналмилалӣ бо ташаббусҳои созандаву инсонмеҳварона дили миллионҳо сокинони сайёраро тасхир намуда чун роҳбари мардумии раъиятпарвар ва шахсияти инсондӯст шинохта шудааст. таъкид гардид ки яке аз чунин ташаббусҳои инсондӯстонаи пешвои миллат фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи бахшиши ҷазои шахсоне ки ба маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд мебошад. ин фармон бахшида ба иди байналмилалии наврӯз ва дар асоси принсипи инсондӯстӣ мутобиқи моддаи 69-уми Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифта, тибқи он ҷазои 897 нафар бахшида шуд. дар ҳамоиши илмии имрӯза ҷанбаҳои фалсафӣ, сиёсӣ, ҳуқуқӣ ва иҷтимоии фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бахшиши ҷазо аз ҷониби мутахассисони соҳа мавриди таҳлил қарор дода мешаванд. ҳамзамон дар раванди чорабинӣ аҳамияти таърихӣ ва иҷтимоии фармони мазкур ба саҳми кормандону устодони донишгоҳи миллии Тоҷикистон расонда мешавад. дар ҳамоиш ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ намояндаи ваколатдори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошт ки таҷрибаи давлатдории пешвои миллат ҳанӯз аз солҳои аввали ба сари қудрат омаданашон тамоми ташаббусҳои созандаву инсонпарваронаи ӯро собит месозанд. таъкид шуд ки бахшиши ҷазо яке аз падидаҳои муҳими сиёсати ҳуқуқии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқболи давлатӣ ҷиҳати роҳандозии принсипи инсондӯстӣ дар меҳвари сиёсати давлат ва қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошт. дар идомаи ҳамоиш муҳаққиқон доир ба табиати ҳуқуқии бахшиши ҷазо, арзишҳои инсондӯстӣ дар сиёсати дохилӣ ва хориҷии пешвои миллат, афв ва бахшиши ҷазо, умумият ва фарқияти онҳо аз якдигар ва Эмомалӣ Раҳмон пешвои мардумӣ ва раъиятпарвар маъруза намуданд. Зафар Қаймзода, Баҳодури Истам, Душанбе, Ахбор. имрӯз дар донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявии илмию амалӣ дар мавзӯи омори давлатӣ ва рақамикунонии иқтисоди иҷтимоӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ омӯзгорону коршиносони соҳа иштирок ва суханронӣ намуданд. маърузачиён оид ба рушди инноватсия ва технологияҳои рақамӣ, инчунин ҷиҳати фаъолияти густурда дар солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия ибрози андеша намуданд. таъкид гардид ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба масъалаи рақамикунонӣ аҳамияти хоса зоҳир намуда, имрӯз дар ҷодаи гузариш ба рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ барои таъмин намудани шаффофияти муносибатҳои иқтисодиву молиявӣ қадамҳои устувор мегузорад. татбиқи саривақтии ин ташаббус имкон медиҳад ки дар 5 солаи минбаъда ба ин раванд вусъат бахшида шуда заминаҳои ҳуқуқӣ такмил ёбанд ва санъатҳои дахлдор дар самти гузариш ба иқтисоди рақамӣ қабулу амалӣ карда шаванд, таъкид шуд дар ҳамоиш. ҳифзи пиряхҳо ҳифзи ҳаёт аст. бо ҳамин унвон дар коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент ҳамоиши омӯзишӣ баргузор шуд. тадбири мазкур бахшида ба эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо роҳандозӣ гардидааст. гузориш дар ин хусус. дар коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент ҳамоиши маърифативу фарҳангӣ таҳти унвони ҳифзи пиряхҳо ҳифзи ҳаёт аст баргузор шуд. чорабинӣ аз ҷониби шуъбаи ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Панҷакент роҳандозӣ гардида, дар он омӯзгорон ва мутахассисон вобаста ба масъалаҳои обу иқлим маърузаҳо намуданд. гуфта шуд ки ташаббусҳои дурандешонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба масъалаҳои обу иқлим аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ дастгирӣ ёфта, барои татбиқи онҳо қарору барномаҳои ҳадафнок қабул шуданд. бо пешниҳоди
пешвои муаззами миллат ва дар заминаи қадномаи созмони милали муттаҳид соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март рӯзи ҳифзи пиряхҳо эълон гардид. қадномаи мазкур аҳамияти пиряхҳоро ҳамчун ҷузъи таркибии даври гидрологӣ ва таъсири ҷиддии обшавӣ бо сурати онҳоро ба иқлим, муҳити зист, саломатии инсон ва рушди устувор қайд намудааст. инчунин дар ин санад таъкид шудааст ки таъсири гармшавии глобалӣ боиси коҳиши густурдаи криосфера шудааст ки дар натиҷа устуворӣ дар минтақаҳои баландкӯҳ кам шуда, миқдору мавсими маҷрои об ва захираҳои обро дар ҳавзаҳои дарёҳои барфу пиряхдор тағйир додааст. ин омил ба паст шудани маҳсулоти маҳаллии кишоварзӣ, афзоиш ёфтани норасоии об ва баланд шудани сатҳи миёнаи баҳрӣ таъсир расонида истодааст. ҳамчунин қайд гардид ки обшавии пиряхҳо ки аз мушкилоти умдаи ҷаҳони муосир аст ба Тоҷикистон низ таҳдид мекунад. қисми зиёди пиряхҳои минтақаи Осиёи марказӣ дар қаламрави он ҷойгиранд ва таи солҳои охир зиёда аз 1000 тои он об шуданд. дар идомаи чорабинӣ қироати шеърҳо, иҷрои санъатчаҳои тарбиявӣ ва барномаи адабии мусиқӣ аз тарафи донишҷӯён пешниҳод гардид ки таъсирбахшу пурмазмун буданд. дар охир ба омӯзгорон, донишҷӯён ва таҳиягарони ин ҳамоиши илмию адабӣ сипосномаҳо тақдим гардид. Далери Бозор, Хаём Ҷураев, шаҳри Панҷакент, Ахбор. обшавии пиряхҳо ба таъминоти об ва амнияти озуқавории 2 миллиард нафар дар саросари ҷаҳон таъсири худро мерасонад. дар штати Каролинаи Шимолии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сӯхтори беш аз зор ба амал омад. алангаи оташ 2000 гектар масоҳати ҷангалро нобуд кард. шарҳи ин ва дигар хабарҳои хориҷи кишвар дар таҳияи ҳамкоронамон. дар минтақаи Кёнсамбуки Ҷумҳурии Кореяи Ҷанубӣ сӯхтори беш аз зор то рафт авҷ мегирад. алангаи оташ 14000 гектар майдони ҷангалро фаро гирифта, чанд бинои иstiqomatиро нобуд кард. ҳамчунин дар пайи сӯхтори беш аз зор 15 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 10 каси дигар захмӣ шуданд. кормандони хадамоти дахлдор аз минтақаҳои зери хатари сӯхтор қарор дошта, беш аз 3000 сокинро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. барои хомӯш намудани сӯхтори ҷангал ба кормандони хадамоти оташнишонӣ вазиши шамол ва гармии ҳаво халал ворид кардааст. дар робита ба ин мақомдорони маҳаллӣ барои хомӯш кардани сӯхтори беш аз зор кормандони хадамоти оташнишонии иловагиро сафарбар менамоянд. дар қисми марказии Чехия воқеъ дар анбори нигаҳдории лавозимоти ҷангии Таркиш ба амал омада баъдан сӯхтор сар зад ки боиси захмӣ шудани як нафар гардид. мувофиқи маълумоти кормандони мақомоти полис аз зарбаи Таркиш бино қисман зарар дид. барои хомӯш намудани сӯхтор кормандони хадамоти оташнишонӣ соатҳо фаъолият карданд. сабабҳои ба амал омадани Таркиш дар анбори нигаҳдории лавозимоти ҷангӣ муайян нест. дар штати Каролинаи Шимолии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сӯхтори беш аз зор ба амал омад. алангаи оташ 2000 гектар масоҳати ҷангалро нобуд кард. аз сӯхтор бештар минтақаи Полк зарар дидааст ки шабонарӯзи охир дар ин минтақа се сарчашмаи калони нави сӯхтори ҷангал ба қайд гирифта шудааст. сӯхтор даҳҳо бинои иstiqomatиро хароб намуд. вобаста ба ин кормандони хадамоти дахлдор сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. ба вусъат ёфтани алангаи оташ вазиши шамол боис мегардад. барои хомӯш намудани сӯхтор кормандони хадамоти оташнишонӣ ба таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд. обшавии пиряхҳо ба таъминоти об ва амнияти озуқавории 2 миллиард нафар дар саросари ҷаҳон таъсири худро мерасонад. илова бар ин соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон шудааст. қарор дар бораи таъини ин санадҳо бо мақсади баланд бардоштани огоҳии ҷомеаи ҷаҳонӣ дар бораи нақши муҳими қабати барфу ях барои иқлим ва экология, инчунин оқибатҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва экологии тағйири оянда дар гармшавии глобалӣ гирифта шудааст. намояндагони ЮНЕСКО ба муносибати рӯзи пиряхҳо бо нашри як гузориш ҳушдор додааст ки обшавӣ бо суръати пиряхҳо метавонад таъмини об ва амнияти ғизоиро дар бисёре аз манотиқи ҷаҳон халалдор созад. тавре коршиносон қайд карданд, аз 3/2 заминҳои обиёришавандаи ҷаҳон аллакай аз обшавии пиряхҳо зарар дидаанд. имрӯзҳо бо суръат обшавии пиряхҳо дар Норвегия, Шветсия, кӯҳҳои Анд ва Африқои Шарқӣ мушоҳида карда мешавад. масалан дар кӯҳҳои Анд аз соли 1998 то кунун 3/1 пиряхҳо об шуданд. дар кӯҳҳои Алп ва Пиреней бошад тақрибан 40% пиряхҳо дар ҳамин давра об шуданд. обшавии пиряхҳо ба таъминоти об ва озуқавории одамон таъсир расонда ба иқтисоди бузургтарин кишварҳои ҷаҳон зарар мерасонад. масалан дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аҳолии ҳавзаи дарёи Колорадо аз соли 2000 ин ҷониб аз хушсолӣ ранҷ мекашанд. гармшавии глобалӣ боис шуд ки боришот бештар ҳамчун борон на барф борид. аз ин сабаб об тезтар мебарояд ва манбаъҳои зеризаминиро пурра намекунад. қаблан олимони донишгоҳи Гетеборги Шветсия изҳор дошта буданд ки дар 3 соли наздик Арктика аз ях комил
камилан озод шуда метавонад. муҳаққиқон ин ҳодисаро остонаи даҳшатнок барои сайёра меноманд ки ба иқлим ва экосистема таъсири харобиовар хоҳад дошт. обшавии яхҳои арктика ба иқлими тамоми ҷаҳон таъсир мерасонад. олимон пешгӯӣ мекунанд ки ин метавонад боиси паст шудани ҳарорати то 20 дараҷа дар ҷануби аврупо ва сӯхторҳои ҷангал дар скандинавия гардад. аз байн рафтани ях инъикоси нури офтобро кам мекунад ва боиси дар уқёнус боқӣ мондани гармӣ ва афзоиши гармшавии глобалӣ гардад. оқибатҳои гармшавии глобалӣ имрӯз аллакай намоёнанд. масалан гармшавии ҳарорати ҳаво боиси боришоти шадид, фаромадани ярч ва фурӯ рафтани замин шуда ба маконҳои археологӣ ки метавонад ба баҳр шуста шаванд таҳдид мекунанд. пирях метавонад то соли 2040 аз сабаби болоравии ҳарорати миёна комилан аз байн равад. ба гуфтаи мутахассисон то соли 2060 80% пиряхҳо дар кӯҳҳои алпи италия метавонанд аз байн раванд. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилооти ахбор. тансияту хонобод бимонед.